ҳайфи чунин марде ки ба духтари ҷавон, ба духтари 15 сола дастдарозӣ мекунанд. Айб аст айб. Эй номард, ту фикр накардӣ, ки ту ҳам модар дорӣ, ту ҳам аппаву хоҳар дорӣ? Агар ба ҷои ҳамин духтар дигарон хоҳари туро латфкӯ мекарданд, чӣ кор мекардӣ? Албатта, виҷдони ту, номуси ту инро намебардорад. Дӯстони азиз, ба ин навор бетаваҷҷӯҳ набошед. Ин наворро паҳн кунед. Ана ҳамин ҷавоне ки шумо мебинед, ба ҳамин духтарон дастарозӣ кардаанд бо дӯстони худ. Ман ба шумо наворро мегузорам. Иншоаллоҳ тамошо кунед. Дар ин бора худатон маълумот хоҳед гирифт. ассалому алайкум, тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умр. дӯстон, барои паҳн шудани навор дар зери навор лайк гузоред, то ин ки дигарро ҳам бохабар шаванд. Имрӯз субҳ ҳангоме ки дар фейсбук дохил шудам, ҳамин сабтро дидам ва инро видео кардаму хостам, то он даме ки бар шумо исбот шавад. Бале, шаҳр бедарвоза нест. Инҳоро албатта ёфта ҷазои сахт медиҳанд. дӯстон, агар ин номардонро дар ҳар ҷое дидед, ба рӯяшон туф кунед. имрӯз соати 3 рӯз дар маркази шаҳри Душанбе 3 нафар ба 2 духтари 15 сола, ки якеаш духтари ман буд, дастарозӣ, дашном ва латфкӯ мекунанд. Ба аъзои бадани духтарам даст мерасонад. духтарам кӯшиш мекунад дастони ин ҳайвонро аз баданаш дур кунад. Баъд телефонашро аз дасташ зада мегирад ва дашномаш мекунад. шумо бар ин духтарҳо фақат барои мегӯяд. духтарам кӯшиш мекунад телефонашро аз дасти ӯ бигирад. дар ҳамин миён ду марди дигар дӯстони ин абла сумкаи духтарамро аз дасташ кашида мегиранду таъхир кардан мегирад. дугонаи духтарам ҳам талош мекунад чизҳояшонро аз дасти ин писарҳо бигиранд, аммо онҳо ҳамин тавр духтарҳоро аз пеши поликлиника 1 то назди овир ҳудуди 500 метр таъхиру дашном карда меоранд. духтаракон ночор барои гирифтани сумкаю телефонҳояшон ба онҳо ҳамла мекунанд ва 3 нафар дугонаи духтарамро ба замин афтонда ба шатта ба сару рӯи шикамаш мезананд. телефони духтарамро ба замин партофта мешикананд. роҳгузарон ҳамаи ин ҳолатро дида ором гузашта мераванд ва ҳатто духтарҳоро таънаю маломат мекунад, ки дар хонаҳоятон шинед чо мекунад. мо аз толибон гила дорем боз. ҳолати равонии духтарҳо бисёр бад аст. зарбаи шадиди равониву ҷисмонӣ гирифтаанд. аз ҳуқуқшиносон мехостам машварат гирам, ки оё латукуби гурӯҳи 2 духтари ноболиғ чӣ гуна ҷиноят аст ва оё касе ин номардҳоро мешиносад, худашон модар, хоҳар, духтар дошта бошанд. лаънати худо бар шумо ҳаромзодаҳо, гуфта модари инҳо бар шабакаҳои иҷтимоӣ навистаанд. бо сипос аз дастгирии муҳсинҷон муҳаммадӣ ариза навиштем. субҳ рафта суд медэкспертиза мегузарем. ваъда доданд, ки рӯзи душанбе кофтуковро оғоз мекунанд. сипос аз фаъолони маданӣ барои вокуниш.